бемори сеҳрдорӣ ки аз тарафи каролиҷинҳо осеб дидагӣ буд. вақте ки барои табобат ин бемор ворид шуд, дигар беморҳо афтиданд. ақли ӯ, шуурнокӣ ӯ хеле ҳам баланд буд. ӯ ҳатто метавонист ки аз ҳама компютери вайронаро таъмир кунад. ӯ дар як дақиқа метавонист ки компютерро соз кунад. хоб мерафт, бедор мешид, шахсе ки компютер овардагӣ буд метавонист ки компютерша гирифта соз бубарад. чӣ гуна ӯ ин компютерро таъмир кард, ягон кас намедонист. ва бародаро, пеш аз видеоро сар кардан, чун ҳар вақта ссилкаи дар комментария видео закрепит кардага, и барои шахсое ҳастае ки мехоҳанд дар бурди ҷангор бо зингаро пул кор кунанд. ва ссилка будро ин регистратсия кунем, бинем ба наздики ки бой дора, ки ҷанг дора, ва фаромӯш накунед дар вақти полин регистратсия кардантон промокоди канала истифода барен, ки ин промокод ба шумо имконият метад то ки то 6000 рубла бонус ба даст биёрен. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагист. Хамада, салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Исм Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, Муҳаммад Шарипов. Бародаро, касе ки барномаҳои пешинаи ҳамин видеоро тамошо кардагӣ нестай, қисмҳои пешинаша ҳатман тамошо кунен. Баъд ин қисмша барои он хотире ки ин давоми барномае. Мумкин ки шумо аз ин барнома нафаҳмед ки гап дар бораи чӣ рафтестай, то аввалоша тамошо кардагӣ набошен. Барномаҳои пешинаша метавонен ки ба паскаскаи видео тамошо кунен ё ин ки дар канал будроем бинен ҳаст. баъзеҳо мепурсанд ки оливкови маслара чӣ гуна ба бадан истифода барем. барои оне ки баъзе беморҳо меган ман дар назди он табиб будам, ӯ ба ман асал, об, масла дод. об, рӯған, асал. хай чӣ истифода кардӣ? бале, истифода кардам. натиҷа ҳеҷ тағйирот нашуд. ман аз бемор мепурсам ки чӣ гуна тура истифода кардӣ? ӯ мега дар дастам гирифта дар ҷои осебдидаи бадан молидам, ё ин ки ба қафаси синаву дил ва дигар ҷои бадан. ман мегум не, рӯғана бояд ки дар тамоми аъзои бадан бомолӣ. баъзе бародаро меган ки танҳо ҷойҳои дардманда бишакен, а баъзеҳо меган ки тамоми бадана ба ғайр аз олотҳои ҷинсӣ. ҳамаи ин нодурустай. ин ба мисли обай. шумо намегирен ки оби хондагиро дар аъзоҳои алоҳидаи бадан бишакен. ва ҳамин хел рӯған ин монандай ба оби ки доо хондагиай. ва ҳаст ҳамин хел одамое ки меган ки як потона монен то ки ҷин ба тавассути ӯ ба берун баромада битонад. ман ҷавоб метам ки ин барои баромадани ҷин монеа намешавад. баръакс метавонад ки ҷин дар ҳамун аъзои бадани одам қарор дошта боша ки рӯған молидагиш нестанд. ҳамин хел кор рух метавад ва ҳоло боша ҳолате ки бо як бародар рух додагӣ, яъне нақл мекунам. ӯ бисёр рӯғанҳоеро истифода кард ки шайхҳо додагӣ буданд ба ӯ ва аз ҷумла ман ҳам додагӣ будам. ӯ равғана дар баданаш истифода кард, лекин ягон натиҷаи хуб надод. ман пурсидам, равғана дар тамоми аъзои баданат истифода кардӣ? ӯ гуфт бале, дар тамоми бадан. ҳар як боре ки ман мепурсидам, ҳайрон мешидам ки ин кор номумкин аст. ман аз нав пурсидам ки тамоми аъзои бадана ҳамроҳии олотҳои ҷинсӣ? ӯ гуфт ки не, ин хел дуруст нест, лекин ин дигар чиз аст, ин табобат аст. ӯ ба ин хотир накард ки равған дуо хондагӣ буд. иша фаромӯш накунед ки шумо равғани дуохондагиро дар аъзои бадантон ба хотири табобат истифода мекунед, на ин ки худи дуора. ва ҳамун шабе ки ӯ равғана дар тамоми аъзои баданаш истифода кард, гуфт, шайх, ҳамун шаб тамоми аъзои бадани ман мепечиду тоб мехӯрд, тамоми аъзои бадан меларзид. дард ин дигар масъала аст, лекин равғана бояд ки дар тамоми аъзои бадан истифода кунӣ. хуб, равғана дар бадан дар як рӯз як маротиба бошакем? ман ҷавоб метам ки мо истифода кардагием ва истифода кардагиан бародарои мехондагиимо, дигар шайхҳо, шахсоне ки дар ин бора хуб мефаҳманд. мо истифода кардагием як бор дар як рӯз, истифода кардагием 3 маротиба дар як рӯз, 7 маротиба. ҳатто ба баъзеҳо гуфтагием ки беист дар баданашон молидан мегиранд равғана. ҳар соат метавонӣ бикунӣ. чанд маротиба дар як рӯз? метавонӣ 16 маротиба ё ин ки 17 маротиба истифода кунӣ равғана дар бадан. ва баъд аз хобам дар ҳоли истифода кардан накорай. ва дар натиҷа чӣ мешавад? дар бисёр ҳолатҳои гуногун, дар бисёр ҳолатҳои вазнин мо гӯш мекунем ҳолати одама аз даҳони худи бемор, мефаҳмем ки ӯ бемории хеле ҳам вазнин дорад, ӯро мехонем, лекин натиҷаи хуб хеле ҳам кам аст. аломатҳои беморӣ боша бисёр. ӯ мерава ба назди шахсе ки мехона, агар ки мулло 5 дақиқа бихона, ин метавонад ки эффекти хуб ната. баъди чӣ шахси мехондагӣ диагнози худша мемонад ки ту сиҳатӣ, лекин нақли ҳолати ӯ нишон медиҳад ки бадани ӯ осеби пешина дорад. ва ҳангоме ки мо ӯро равғана тавсия додем, мегуфтанд, шейх, якум рӯз мо истифода кардем,
ягон беҳбудӣ надидем. шашум ҳафтум маротиба ҳатто дар 8 маротиба дар атрофи шикам чизеро ҳис кардем ва ҳиссиёти дилбеҳузурӣ дида мешид, ки дар натиҷа тавассутидаҳон сеҳр баромад. ё ин ки шикам сахт қавс меовард, ки баъди чӣ ҳолати бадан сабук мешуд. ё ин ки даҳанвозаки сахт, ё ин ки сахт адса мезаданд ба мисли чашмрасидагӣ ва ҳамчунин метавонад мӯи тана бихеза ва ё ин ки даҳанвозаки сахт фаро бигира. ҳар як бори истифода кардани равған ба бадан ҳамин гуна ҳиссиётҳо сахттар шидан мегирифт, то вақте ки дар назара даст сахт метавад ва ҳолати ба боло бардоштани даст оҳиста оҳиста даст сабук шидан мегирифт. баъди чӣ ором ба хоб рафтам ва ба розигии Аллоҳ сиҳат шудам. мо инро истифода кардагем бештар дар кӯдако. ман бештар такрор мекунам ки ин намуди равған хеле ҳам фоиданок аст, махсус агар ки ӯ хондагӣ бошад. лекин ман аз мавзӯъ гузаштан намехоҳам. танҳо мехоҳам ки тарзи истифода бурданашо фаҳмонам. бисёри бадшам шарт нест. оҳиста муҳим ҳамин ки тамоми аъзои бадан аз равған пӯшида бошад. тамоми бадан бо равған молида мешавад, баъдан сар. каме равған дар нӯки ангушт гирифта дар решаҳои мӯҳ бумоле ва баъдан тамоми мӯйҳоро. агар ки ягон одам истифода кунад равғана, лекин натиҷаша солҳои дароз набина, шумо диққат ба он битен ки оё шумо дуруст истифода мекунед, оё шумо дар тамоми аъзои бадан истифода мекунед. мо ҳамроҳи дигар шахсони мехондагӣ мушоҳида кардагием ки пайдарҳам истифодаи алифкӯи масла чӣ гуна таъсир мерасонад. ҷин дод мезанад ва мега ки наметавонад тоқат кунад. як бор осон аст, не ки пайдарҳам истифода кардан натиҷаи хеле ҳам хуб метавад, ҳатто дар одамое ки дар реаниматсия хованд ё ин ки зери назорати система. ба наздикони во ман мегӯям ки ҳамаша ҳами хеле истифода кунед. во меган шейх 7 маротиба истифода кардем ва дар дуюм сеюм рӯз ҳамаш тағйир ёфт. як зан дар ҳолати кома хоб буд дар беморхона муддати 19 рӯз. ман ӯда як маротиба хондум ва ин барномаро додам. ӯ гуфт шейх, ман мехоҳам ки шуморо хирсанд кунам. айни замон ӯ дар хонаи худ шай. ман пурсидам, шумо дар бораи кӣ гап задастед? дар бораи ҳамун шахсе ки дар беморхона хоб буд. ман гуфтам машааллоҳ, нест қувва ва бузургӣ ба ғайр аз Аллоҳ. яъне ки истифода кардан дар кораи маҳз ҳамин гуна, агар ки ба дигар тарзҳо натиҷа надод. танҳо мехоҳам як ҳолатеро нақл кунам ки бо як бемор рух додагиай. бемори сеҳрдорӣ ки аз тарафи каролиҷинҳо осеб дидагӣ буд. вақте ки барои табобат ин бемор ворид шуд, дигар беморҳо афтиданд. ақли ӯ, шуурнокии ӯ хеле ҳам баланд буд. ӯ ҳатто метавонист ки аз ҳама компютери вайронаро таъмир кунад. ӯ дар як дақиқа метавонист ки компютерро соз кунад. хоб мерафт, бедор мешид, шахсе ки компютер овардагӣ буд метавонист ки компютерша гирифта соз бубара. чӣ гуна ӯ ин компютерро таъмир кард, ягон кас намедонист. одамо ҳам хеле гуфтанд, ба назди ҳамун шахс рав, компютерта дар назди ӯ бугзор, ӯ соз мекунад. ва ҳамин хеле як вақт ӯ вомехӯрад бо ҳамин бемори аз Египет буда. ана ҳамин хеле рӯбарӯ вомехӯранд. ин египтиянин ӯро ҳамин хел меқапа ва ӯ тамоман хича беқувват ҳис мекунад. ва ҳангоме ки ман аз ӯ пурсон шудам, ӯ гуфт, ба Аллоҳ қасам мехӯрам шайх, дар ҳаётам ман ягон вақт ин гуна одама дидагӣ набудам ба мисли ҳамин египтиянин ва ҳамин гуна мавҷудотиро ки дар ӯ аст. и баъди ҳамун ҳолате ки аллакай ба ӯ маълум буд ки дар бадани ӯ кӣ аст, яъне ки королеваи ҷинҳо. яъне нигоҳ кунед, яке аз сабабҳое ки ба одам ҷин ворид мешавад метавонад чашмрасӣ бошад ё ин ки нишон додани қувваи худат ворид мешавад ба кӯдаки хурд, ки албатта ки ӯ зикр намекунад, ё ин ки ба тавассути чашмрасӣ ба организми одам ворид мешавад ва тамоми ҳаёт бо ӯ мемонад. аз Аллоҳ хоҳиш мекунам ки ҳамаи мо шуморо нигоҳ кунад ва аз тамоми бадиҳо паноҳ бидорад ва шарм надорен барои ҷустуҷӯ кардани маълумот ва хитона бихонен. ҳама вақт огоҳ шавен аз ҳолу аҳволи кӯдаку оилатон, барои он хотире ки ҳама метавонад бемор шавад ва аз ин худаш дарак надошта бошад. дар паноҳи худо бошен.